фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ андалиб 2023 дар шаҳри норак дар сатҳи баланди фарҳангӣ баргузор гардид. кормандони ташкилоту муассиса ва сокинони осоиштаи шаҳр дар саҳни қасри фарҳанг дастоварду ҳунарҳои худро аз қабили дузандагию бофандагӣ, сабадбофӣ, заргарӣ, оҳангарӣ, кандакорӣ, рассомӣ, таом ва пухтупази миллӣ ва дигар ҳунарҳои мардумиро муаррифӣ намуда аз ҷониби ҳайати ҳакамон баҳои баланд гирифтанд. дар гӯшаи дигар варзишгарону наврасон мусобиқаву бозиҳои миллиро бо маҳорати баланд нишон доданд. мақсади асосии ин фестивал пеш аз ҳама дубора эҳё кардани ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои миллӣ ва он урфу одатҳое ки аз қадимулайём барои миллати тоҷик мерос мондаанд. баъзи онҳо қариб буд ки аз байн раванд ва хушбахтона бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дастуру супоришҳои бевоситаи пешвои маъзам миллат тамоми ҳунару ҳунармандӣ ва урфу одатҳои миллии тоҷикона аз сари нав эҳё ва зинда гардидааст. равияҳои гуногун ва либосҳои бегонае ҳаст ки дар байни мардум ҷорӣ гардида истодааст. ҳамин озмунҳо боис мегардад ки ҷавонону наврасон ва хусусан ҷавонону ҷавондухтарон метавонанд аз ҳамин озмунҳо баҳраманд шаванд ва дар оянда либосҳои миллиро ба бар карда ва муаррифгари миллати тоҷик бошанд. дар даври шаҳрии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ андалиб 2023 дастаҳои ҳунарии шаҳр дар мавзӯъҳои марбут ба истиқлолияти давлатӣ, меҳру муҳаббат нисбат ба ватан, инъикоси рӯҳияи хештаншиносӣ, ватандорӣ, ифтихори миллӣ, файзу баракати истиқлолият ва ваҳдату ягонагӣ бо маҳорати баланд ҳунарнамоӣ карда комёбиҳои фарҳангу ҳунари ҳар як минтақаи кишварро бо тобишҳои рангини он манзури тамошобинон гардониданд. мавриди зикр аст ки роҳандозии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ андалиб 2023 дар баланд бардоштани тарбияи маънавии шаҳрвандон бахусус тарбияи насли наврас дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, арҷгузорӣ ба мероси ғановатманди фарҳанги миллӣ мусоидати фаъол хоҳад кард. аз ҳисоби хонандагони мактабҳои санъати бачагона, аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва дигар ташкилоту муассисаҳо наврасону ҷавонон ҳунарҳои худро намоиш доданд ва мо дар ин ҷо фарқиятҳоро албатта гуфта метавонем ки нисбат ба солҳои гузашта, ба солҳои қаблӣ хеле бартариҳо мушоҳида мегардад. дар оянда мо итминон дорем ки ҳунармандони ҷавонро, ҳунармандони болояқатро рӯи саҳна меорем. ҳунармандони шаҳри норак дар ин фестивал озмун аз рӯи шартҳои намоиши ҳунарҳои мардумӣ, суруди ҳамсароён, намоиши сару либоси миллӣ, навозиши умумӣ, рақсу суруд ва навозиши якка, бадеҳа, суруди анъанавӣ, саҳначаи ҳаҷвӣ, сюитаи овозиву рақсӣ ҳунарнамоӣ карда бо баҳогузории доварон соҳиби 117 хов гардиданд. Салоҳиддин Неъматов, Маҳмуд Ҷонизиёвиддин барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Норак.